шаҳриёр 2000 аз зумраи ширкатҳоест ки дар Тоҷикистон ба тиҷорати маводи доруворӣ машғул аст. ҷанги Русия дар Украина ба кору даромади ин ширкат низ бетаъсир набудааст. аз сабаби ҷанг будан дар Украина воридоти доруворӣ нисбат ба солҳои гузашта хеле камтар асту не ки омада истодааст. ба нархгузорӣ ва чӣ мувофиқи чиш роҳгиро камтар нархаш қимат мешавад. дар ин ширкат дақиқан зиёни бардоштаашон аз паёмадҳои ҷанги Русия дар Украинаро нагуфтанд, вале тасдиқ намуданд ки мисли 8-9 моҳи пеш на ҳама доруҳои фармоишшудаашонро метавонанд дастрас кунанд. хай бо ягон фикри дигар номгӯҳот бо дар дигар республикаҳо мебароянд. мумкин аст ки аз дигар ҷо гирем. ба монанди Шаҳриёр 2000 дар чанде аз ширкатҳои дигар ҳам гуфтанд, ҷанг дар Украина ба кору даромадашон таъсир гузоштааст ва дар сурати идома ёфтани чунин вазъ онҳо бештар зарар хоҳанд дид. иқтисодшинос Фозилҷон Фатуллоев арзёбиҳои Бонки ҷаҳониро дар мавриди таъсири ҷанги Русия дар Украина ба кори ширкатҳои Тоҷикистон воқеӣ меҳисобад. норомиё ба он таъсир расонад ки алахусус дар хоҷагиҳои деҳқонӣ баъзе аз хоҷагиҳо баъзе аз ширкатҳое буданд ки аз Аврупо ва аз Украина ба тариқи транзити Украина чиз маҳсулотҳои мебел фарз кардем аз Тоҷикистон ба он ҷо ирсол мешуд маҳсулотҳои хӯрокворӣ яъне себ, ангур ва ғайру маҳсулотҳои мевагӣ ирсол карда мешуд. дақиқан 9 моҳ пеш Русия дар хоки Украина ҷангро шурӯъ намуд ки чунин амал ба бисёре аз бахшҳои иқтисоди Тоҷикистон ҳам осеб расонд. коҳиши интиқоли пули муҳоҷирон, афзоиши назарраси нархи молу маҳсулот ва тағйиротҳо дар бозори асъор аз масъалаҳоест ки бештар боиси нигарониҳо шудааст. дар ин муддат мақомоти Тоҷикистон ҳам борҳо дар бораи паёмадҳои ҷанг дар Украина ба бахшҳои гуногуни иқтисоди кишвар гуфтанд, ҳарчанд омори дақиқе пешниҳод накардаанд.